дуруд. Ман Осим Орифпур, муаллими забони тоҷикӣ ҳастам. Сад шукр ки боз дида ба дидор расидем. умедворам ки дарсҳои мо ба шумо мақбул аст. ҳоло месанҷем, агар супоришҳои моро шумо иҷро карда бошед, ҳатман писанд омадаанд. инак ба хотир меорем ки ҳамсадои т дар кадом ҳолат ҷарангдор садо медиҳад. варианти А дар оғози вожа, варианти Б пеш аз ҳамсадои ҷарангдор ва варианти В дар ҳама ҳолат. ҷавоби дуруст варианти дуюм аст. мо бо ҳамин қоида вожаи чатрро мисол оварда будем. акнун вожаҳои бо истифодаи ҳамсадои Д сохташударо такрор мекунем. дил, дидор, ҳадия ва калид. дарси навро оғоз мекунем. ҳамсадои сонории пеши забонии зидчине ба воситаи нӯги забон ва дандонҳои боло ё вораҳои онҳо сохта мешавад. монеаи ҳамсадои не дар натиҷаи ба пӯстаи дохили дандонҳои марказии пеш расидани нӯги забон ба вуҷуд меоянд. ҳамсадои не димоғист, зеро ҳангоми тавлиди он дараҷаи ком фароварда мешавад ва роҳи ҳаворо ба кавокии даҳон гирифта як қисми онро сӯи димоғ мефиристад. ба туфайли ду қисм шудани ҳаво фишори он дар ҳарду монеа камтару сустар аст. дар сохта шудани не садопардаҳо ҳаракати даврӣ ва мураттабии худро анҷом медиҳад. не ҳамеша сонорист. ҳамсадои не сонорист ва он дар аввал, мобайн ва охири калима меояд ва сифати худро устуворона niгаҳ медорад. масалан калимаи нардбон. дар мо асосан намуди дупояи аз чӯб сохта шудаашро истифода мебаранд, вале гоҳҳо шоҳиди он мешавем ки барои осон шудани кор, масалан дар вақти мевачинӣ нардбонҳои оҳанини сепоя ва чаҳорпояашро кор мебаранд. анор. барои чидани анорҳои арғувонии нордони ширин бошад, нардбон лозим нест. дарахти он қадди он қадар баланд надорад. фақат аз хорҳояш бояд эҳтиёт шавем. ҳамсадои не танҳо пеш аз ҳамсадои зичи бехи забонии г тобиши паси забонӣ пайдо мекунад, вале ин тобиш хусусияти факултативӣ дорад. яъне дар вақти талаффузи вожаҳое ки ҳамсадоҳои не ва г паси ҳам омадаанд, ҳам бо неи нӯгизабонӣ ва ҳам бо неи забончагӣ талаффуз кардан мумкин аст. масалан ранг, ангур. аслан ҳама рангҳои ангурро ном бурдан ғайриимкон аст, вале ангури сиб сиёҳи бедонак, забзарди ҳусайнӣ ва суб сурхи дили кафтар байни мардум маъруфанд. фонемаи ме ҳамсадои сонории лабу лаби зичи димоғӣ мебошад. дар тавлиди ме лаби поён бардошта мешавад ва лаби боло ба истиқболи он меояд. онҳо дар сатҳи дандонҳои боло ба воситаи болиштакҳои дохилиашон ба ҳамдигар мерасанд. дар як замон пардачаи ком фароварда мешавад ва як қисми ҷараёни ҳаворо ба резонатори бинӣ мефиристад. ин ҳолат боиси пайдоиши тобиши димоғии ме мегардад ки ба воситаи он аз фонемаҳои ҳамхарҷи худ б ва п фарқ мекунад. ҳангоми сохта шудани ме садопардаҳо ба таври мураттаб меларзанд ва лапишҳои даврашаклро ҳосил мекунанд. фонемаи ме дар забони тоҷикӣ истеъмоли озод дошта, дар аввал, мобайн ва охири калимаҳо омада сифати худро пурра niгаҳ медорад. масалан миз. як намуди мизро байни мардум хонтахта низ мегӯянд.
яъне мизе ки рӯяш дастурхон гусурда мешавад. хоса рӯзе ки меҳмон дар хона аст, рӯи миз боби тамошо мегардад. занҳои мо пазандаҳои хеле моҳиранд. аксар вақт бо пухтани таомҳои хамирӣ моро шод мекунанд. манту, самбуса, хонум. бубинед, бо як миз гуфтан чанд вожаро бо истифодаи ҳамсадои ме дар оғоз, мобайн ва охир ном бурдем. меҳмон, тамошо, хамир, манту, хонум. шумо дар хотир гиред, вақте ба меҳмонӣ меоед, ба шумо ҳатман зарур мешавад. такрори калимаҳои дигар: нардбон, анор, ранг, ангур. ин лаҳза ба фарҷоми дарси навбатӣ расидем. бо шумо будам ман Осин Орифпур. то дарси дигар, худоҳофиз.